Салом алейкум бародаро, тамошобинони барномаи Пеналти ва Жопа. Иштирокчиҳои имрӯзаи мо бародаро акаи Алишер. Салом алейкум ака. Иштирокчиҳои дуюми мо акаи Фах, яъне омад деста ина шумо чӣ хеле дидем, бовар ки киноги бад омад. Бародаро, ин ду бародаре ҳастанд ки дар ин барнома имрӯзаи мо иштирок мекунанд. Аку як сухан кунем, сар мекунем. Чӣ гуфтанӣ? Сарш мекунем. Мо мухлиси ҳамин барнома. Барнома будиам бародаро, гап нест. Бародаро, ништияги баъд аз шумо чӣ хеле ки дидесен, ози пеналти ва жопа сар мешава. Якум ки мезана, ки намезана, инаи тангачара мепартоем, бе ягон разбор ҳалш мекунем. Ком тарафша мегирӣ? Инами се сомона яка будай, ина якам ахтай. Партофтем ака. Се сомона. Акаи Фах мезана бародаро. Пеш аз бозиро сар кардан бародаро, як чӣ гуфтанем, аму силкачаро хабар гирен, ам хеле барнома ништияк тез-тез бироянд. Бародаро, шумо чӣ хеле дидестен, тайёрии ништияги бада ака Алишер, бовар ки ранги ки меган Касилес и тарафу тараф паридестай, намедонам чӣ гап меша. Пауза ки бародаро, пеш ай бозия сар кардан комментария да бинавис, кадомиш мебура ба қафои моошон. Ништияги бада аю тарафу бародар миш лев када давидестай. Ҳозир мебинем чӣ гап меша. Тайёрӣ, тайёрӣ ака Алишер. Якум удар бародаро, якум удар рафте. Тенҷиба, тенҷиба, тенҷиба бародаро. Якум ударра акаи Фах зад. Гол, молодец. Алиш мекунем ҷора бародаро. Бародаро, рафтем. Гол, бародаро, голча тенҷ бад буд. Ман даже гап магум кардам. Барои череш тенка буд ку. И хеле голо буд ду та ҳисобанд да иёне ки да мо не бародаро. Як як шид, ҷоашона бо алиш мекунем. Акаи Фах заданӣ мерава, ака Алишер мисли ҳар вақта варатара мегира. Бародаро, хеле ки шумо дидестем, тайёрӣ ҳардуш ништияк, тайёрӣ ака Алишер. Акаи Фах тайёрӣ, рафтем. Бародаро, гол, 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 бо гол. Акаи Фах ду гол зад, ака Алишер як. Ҳозир дуюм гол ака Алишер метона зада ё ки наметона, иша ҳозир мебинем бародаро. Бо ҳама вақт мисли ҳар вақта ҷоашона иваз кардем, тайёрӣ дидестанд. Камтара қафо бирем бачаҳако. Акаи Фах тайёрӣ, ака Алишер тайёрӣ, рафтем. Гол нашуд, афсӯс, мутаассифона бародар. Ин реаксияро бояд мо бифаҳмем, барои ки жопа ин ништиягай бародаро. Я дисквалификатсия намекунем, дар хели ишт карата мебахшем ака Алишера. Хай, сеюм удари акаи Фахай. Тайёрӣ ака Алишер, акаи Фах тайёрӣ, рафтем. Бародаро, шумо чӣ хеле ки дидестед. Ништияги бадай, бовар ки чанд гол задӣ брат? Бародаро, хаҳиш кона мекунад. Диде ки мо бародаро барои барномаро съёмка кардан чӣ хеле ударо мехӯрем ки шумо настроениятон шух шавад. Барои ҳамин бародаро, хотири ҳамин удари хурдагӣ ма ҳамун силкачаро хабар бигирем. Боли бесте бародаро, ака тайёрӣ, ака Алишер тайёрӣ, рафтем. Май карата камтар мегрезум бародаро, чандта гол нашид, мутаассифона бародаро, гол нашид. Банду ки поча зада якаи баҳонара дофаи дига буков. Иштияги бадай. Тайёрӣ, ака Алишер? Акай Фах, тайёрӣ, рафтем. Гол нашид, мутаассифона. Чӣ хеле ки дидесе нако, бародарон, иштияги бадай. Чанду чанд шид? Ман бовар ки баъди удари задагӣ аёдам буровардам, шо чандай. Чанд удари задем, бародаро? Сетаи не, чортаи инаи охирон шад. Ова, бародаро, ай ту дуташ гол шид, ака Алишер ятш гол шуд, бародаро. Не, ака Алишер ята гол зад. Чӣ хеле ки мебинем, бародаро, и охирон ударай. Ака Алишера чорум шай, акаи Фаха панҷумш. Тайёрӣ, Фах? Тайёрӣ, ака Алишер? Рафтем. Бародаро, чӣ хеле ки дидестем, гол нашид. Иштияги баде, бародаро. Охирон удари акаи Фаха мебинем. Оли акаи намуд бесто ки ман камакак бигрезум. Тайёрӣ, ака Алишер? Акаи Фах, тайёрӣ, рафтем. О, бародарон, иштияги бад, гол нашид. Гол нашид, гол нашид. Хай шуд, нашид, ҳами қашид. Бародаро, охирон удари акаи Алишера мебинем, чӣ гап меша. Акаи Алишер, тайёрӣ, рафтем. Боз ака Алишер як тайёрӣ дига бина, барои ки момент беҳтарин момент. Агар гол задан натона, бой мета, агар битона, ничья меша, боиши ягон чақчақ мекунем. Уже ака сомнение дар рафтагиай. Рафтем. Гол нашуд, гол нашуд, гол нашуд. Бародаро, чӣ хеле ки диден, акаи Алишер бой дод, акаи Фах бурид. Ана кози бачако мебинем чӣ хел жопа мезананд. Бародаро, победители имрӯзаи мо акаи Фах шид. Аз сабабе ки ё бародаранд, мегӯям, мо акара намезанем жопа. Барои ҳамин ҳозир мепурсем шон, барои чӣ, чӣ ба? Хай, бародаре, намезанемш. Рости гап, қизиқии барнома жопа ҳай. Хиёл мекунем ки ба мазагии бозӣ жопа агар. Беҳтарин сухан мара гарени форид. И бисёр мехоҳанд, ки ман намезанамш. Короче, вызов. Ака Шаҳбоз, Шон МС, ту да вызов. Ака Шаҳбоз, Шон МС, ё ака, биза биё инамиҷа, тайёрӣ табиӣ қатъи шогирдат бизан. Ака, диди ки шогирдам сахт буда. Хай, ако назад. Гап ҳама бугум. Бачаҳако ҳаму комментария дар ссылка, дуроин гап хабар шуд. Гап хабарш ки бачаҳако як букоим бучоимша, иштияги бада. Бародаро, и барномашам гузарондем, тенҷи бад буд ба хиёлом. Судья я удар хӯрд, ишам дидем. Бародаро, тенҷай бошен. Аллоҳ нигаҳбони ҳар як таи мо шумо. Як казат футболкара надод. Дидем, бародаро, бошен. Барои розыгрышаи мошина кардан мо да 20 спонсор дар курай ва кадоме ки мехоҳад спонсор шава, ба рақамҳои зерин мо да бинависа ва мо мефаҳмонемш, ки чӣ хел ӯ метавонад спонсори мо бишава. Мазда се а якта подписчик мешава ва спонсор соҳиби як қопча подписчик. Audio Jungle. Audio Jungle.